ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони ютуб канали мо Насим ТЖ. Ҳама каса хуб ҳастем, худованд нигҳбонтон бошад. Омади моҳи шарифи Рамазон дӯстони азиз ба ҳаматон муборак мегӯям. дӯстони азиз, имрӯз 26 феврал мебошад, яъне ки 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомонӣ мебошад. касоне ки хонаҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ, замин, хулоса ягон чиз барои реклама кардан ёки фурӯхтан дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо 911 32 43 44. дар WhatsApp суратоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пурра аҷро кунед. дар наврои оянда иншоалло ки реклама карда дӯстони азиз фурӯхта медиҳем. ба хотири меҳнатҳои мо яктага лайк бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. пеш аз навора сар кардан дӯстони азиз якта рекламаи худакака сар метиҳем ва баъдан мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. раҳмати калон барои дастгиритон. ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. салом дӯстон, хушхабар ба ҳамаи шумо. касоне ки дар Москва ё ин ки Московская област бошед, шумо хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, марҳамат ширкати бародармон Рустамро тавсия медиҳем ки 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. дӯстони азиз, рақамҳое ки шумо дар экран мебинед, дар WhatsApp-шон нависед, 24 соат дар хизмати мо шумо аст. агар шумо аз 100 кило боло бор дошта бошед, худашон рафта аз дари хонатон гирифта ба тамоми ҷойҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, ширкати бародармон дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. тарафҳои бозори Кушониён дар Чорбоғда қарор дорад. 4 дар хона ҳастаи дӯстон гуфтагай ва дар 6 сотиқ замин ҷойгир шудааст. 3 то подвал дорад. ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳамаи чиз дорад гуфтагай. нархи хонара 290 000 сомониш мега. боз гуфтагай ки иншоалло ки арзони хуб мекунем. срочно фурӯшиай. рақамҳои соҳиби яъне ки WhatsApp монагай 30 02 20 11 қади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чирта гуфтагай. хона гуфтагай дӯстон дар ҳол бояд дар муддати 15 рӯз фурӯхта шавад. хона як этажа ҳастаи 187 квадратни метрай. дар 6 сотиқ замин сохта шудааст ва 5 дар хонаи дӯстон дета подвал дорад. бо хишти пухта сохта шудааст, хулоса ягон камбудӣ надорад. хонара харидесен дар ҳамин ҳолатаи дӯстони азиз. хона стройка, навстройка мебошад. ҳуҷҷатош ҳама 100% ҳастанд. дар наздикиаш яъне ки мактаб, магазин, масҷид ҳастаи нарша 390 000 сомониш мега. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби хона 901 10 26 62 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Фархор, пушти заправкаи Кулобиёда, яъне ки дар Ортабуз мебошад. 6 сотиқ заминай, 2 дар хона, якта ҳамом дар дарунаш ҳастай. аз роҳи калон 1 километр дурай. обу свет дар пешаш ҳастай гуфтагай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. нарша 105 000 сомониш мега. боз гуфтагай ки иншоалло ки хонара биё аз пеш бибин, савдо мешавад. яъне ки дӯстон, хона бо хишти лои бардошта шудааст. хона коробка мебошад. марҳамат касоне ки дӯстон дар комментар нависен ки ака Насим ТЖ илтимос аз ноҳияи Фархор ба навор бигӣ. ина 6 сотиқ замин дар хона бо нархи 105 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. иншоалло ки боз арзон мешавад дӯстон. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби хона 35 78 93 93 қади метавонед муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонаи арзон гуфтагӣ буд, ина марҳамат хонаи арзонро аз даст надиҳед, срочно бихаред. Шояд хонаи фурӯшӣ ҳастед. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, яъне ки дачаҳои Маҳмуда қарор дорад. Дар хона ҳастед дӯстон, дар 1.5 сотик замин ҷойгир шудааст. Кухни, ҳаммом дорад гуфтагиай. Хулоса дӯстони азиз, нарша 190 000 сомониш мега, боз камтар дига савдо дорад. Рақамҳои WhatsApp 907 08 12 96 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай гуфтагие ки дар 12 сотиқ замин сохта шудааст. Дар ноҳияи Дӯстӣ қарор дорад. Дорои 4 ҳуҷра, калидор, ҳаммом, кухнӣ, аловхона, оғилхона, яъне ки оғилхонаш гуфтагие ки нопура ҳастай ва 20 сотиқ замини кишоварзӣ дар атҳои мевадиҳанда дорад. Суроға вилояти Хатлон, ноҳияи Дӯстӣ, ҷамоати деҳоти 20-солагии Истиқлолият, деҳаи Шаҳри Нав, собиқ шаҳраки Гаротӣ. Хулоса дӯстони азиз, пеши дуюм насоз, срочно фурӯшиай. Ба сабаби фурӯхта мешавад ки нархи хонара 380 000 сомониш мега, боз савдо мешавад гуфтагиай. Марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, бехабар намонед, барои реклама кардан ба Насим Теҷе занг занед. Марҳамат дӯстон, касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартираҳои фурӯшӣ, мошин, хона, замин, хулоса лубое чиз доред барои реклама кардан ки фурӯхтан, дар WhatsApp мо 911 32 43 44 суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пурра ашрое кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Раҳмати калон барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, мегузарем ба шашумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастай назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки дар маҳаллаи Дарёобод мебошад. дӯстони азиз, 4 дархона ҳастай ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. Гирду атрофи хона маҳкам, дарахтҳои мевадиҳанда гуфтагие дорад, ремонтҳои замонавӣ. Хулоса нарша 400 000 сомониш мега. Гуфтем гирдаш маҳкам, оби свет мушкилӣ нест ва дар наздикияш мактабу магазину больница ҳастай. дӯстони азиз, гуфтем адресаш дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар Дарёобод, оби свет ҳастай, 4 дархона, 4 сотиқ заминай. Рақамҳо барои тамос 901 04 01 47 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Фархор, заправкаҳои болода қарор дорад. 3 дархона ҳастай. Дӯстони азиз, навистагиай дар 9 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Ремонтҳои замонавӣ, гирду атрофаш маҳкам, оби свет 24 соата ҳастай, яъне ки соҳиби хона дӯстон ҳамихали қайд кардагӣ ҳастай. Нархи хонара 270 000 сомониш мега, камтарагида, яъне ки савдо дорад гуфтагиай. Савдо дар назди ҳамин хона. Илтимос беҳуда занг назанед. Рақамҳо барои тамос 903 99 27 20 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, дар Калохузобод. 6 дархона ҳастай. Гуфтагие ки дар сурат ки мебинед ҳозир, дар ҳолати пас аз евроремон қарор дорад. 6 сотиқ заминай, 6 дархонаҳай, баня, кухни зимистона, тобистона дорад. Оби свет ҳастай. Маълумоти бештар тариқи телефон ё ин ки WhatsApp. 6 сотиқ замин гуфтем,
6 дар хона дар ҷамоати 60 солагӣ да мебошад. Дар Калхозобод ҷамоати 60 солагӣ нархи хонара 350 000 сомониш мегӯяд. Рақамҳо барои тамоси дӯстони азиз 989 14 79 14 қади метавонед муроҷиат кунед.